ҳазрати мавлоно ҳам як рубоии бисёр зебо доранд. мегӯянд ҳар лаҳза ки таслимам дар коргаҳи тақдир, оромтар аз оҳу бебоктарам аз шер. ҳар лаҳза ки мекӯшам дар кор кунам тадбир, ранҷ аз паи ранҷ ояд, занҷир паи занҷир. ҳар лаҳза ки дар коргаҳи тақдир, дар ин зиндагӣ, дар баробари қудрати илоҳӣ, тақдире ки ҳаст, ман худро таслим мебинам, мегӯянд дар он лаҳза ман мебинам ки оромтар аз оҳу бебоктарам аз шер. аз оҳуе ки дар як биёбон, дар як сабзазор мечарад, аз ӯ ҳам оромтарам. ва ҳамчунин аз шери биёбон, аз шере ки масалан ӯ султони ҷангал аст, бебок аст, аз ҳеҷ чизе парво надорад, бебоктар аз ӯ ҳастам мегӯм. вақте ки кай худро дар баробари қудрати ӯ таслим мебинам. ҳар лаҳза ки таслимам дар коргаҳи тақдир, мисли оҳу ва мисли шер ором. аммо ҳар лаҳза ки мекӯшам дар кор кунам тадбир, вақте ки ман кӯшиш мекунам як тадбире кунам, худам ин чизҳоро тағйир диҳам, мехоҳам дар коинот як тағйирот эҷод кунам ба фикри андешии худам, он вақт мебинам ки ранҷ аз паи ранҷ ояд, занҷир паи занҷир. дигар ранҷу занҷирҳову мушкилот дигар пеши ман омадан мегирам. вақте ки ман худро мебинам, ман мегӯям, қудрати ӯро нодида мегирам, дигар занҷиру мушкилот пеши ман меоянд. ба ин хотир ба қавли ҳазрати мавлоно ҳамон таслим беҳтар аст. умедворам азизон, мушкилоте ки аз ману шумо вобаста нест, рӯҳи моро афсурда накунад, оромиши моро ба ҳам нарезад. дар ҳар ҳоле таваккал ба ӯ карда зиндагии худро пеш барем. боқӣ дар ҳифзу амони ҳазрати ҳақ бошед. хайр азизон.